ассалому алайкум тамошобинони азиз, умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. оғоз мешавад имрӯза видеои мо боз ҳам аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, якм ряд. хостум барои шумо камакак амин ваёра нишонтием. Бамбукора нишонтием, бамбукои метракира. Як намуд аз анами нусхаи квадрат ма шумода нишон дода будам ва ё киртавориш будан. Аз анаи намудош бошад ва ё камакак қимат буд. Анаи намудое ки мебинед ино бамбукои метракияй камакак ғавзтаракан аз ваёда халатворӣ ҳамчун халатворӣ бисёртар харидорӣ мекунанд дар иҷа. Видеои мо аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, якм рядай. шумо метавонед биёед бо аз наздик хитон бинед. Нархи ино нархи 1 метрш медонед 35 сомонай. Доставка надорем бамбук, фақат доставка ламираж ва паплинай. Анаи дига намудоше ки ҳаст анамин ваё ма мехоҳам шумода нишон диҳам ки ҳамхе чизо фурӯхта мешава. Касе ки мисол дар Тоҷикистон аста имконияти омадан дора метавона биёя анамин суроғае ки ма гуфтам беҳад ами якм ряда бамбукои ҳар хела овардагиянд ки метрошон 35 сомонӣ. Барои ино калонай барошон ба фикрам ки 2 метр 1,80 хелиай. метавонед ҳамчун барои халатворӣ харидорӣ кунед ё ин ки барои куртаҳои зимистона ғавсак анамахе гулош ҳастай. иҷода беҳад интихобаш бисёр буд. рости харидор доштан бисёр харидоро буданд ва ман якта ба якта натонистам ки ҳамаша ин тараф када ба шумо ба навор гирифта гулошона нишон диҳам. чӣ хеле ки дар дигар видеом гуфта будам ки мақсади канали ма мисол ба шумо навинкора ба шумо чизе ки биромадагиай нишон доданай ва метавонед ки ба наздикон суратша гирифта партоед то ин ки барои шумо пайдо кунанд суроғаша ма гуфтам ва харидорӣ намоянд. умеддорам камакакам боша писандтон гашт видеои бамбукои мо. боқӣ саломат бошед. хайр то видеоҳои оянда.